бародарон ва хоҳароне ки дар шаҳри Москва қарор доранд ва нияти гузаштан аз сарҳадро доранд, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед. Шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. Аз Москва ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон низ ба Москва сафар мекунанд. Ва инчунин аз номи канали мо, яъне юристиҷей, ба онҳо муроҷиат кунеду ба худ тахфифҳо бигиред. Дар рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Инак як мавзӯи нав хостем ки пешкаши шумо бикунем, ба хотире ки дар ин бора саволҳои подписчико бисёранд, яъне зиёд савол метиҳанд дар ҳамин бора ба мо. Хостем ҳамира як мавзӯъ кунем, як видео кунем, пешкаши ҳамаи шумо бикунем. Пешаи барномаро сар кардан бо мисли ҳар вақта ҳамун суханои такрорира як бори дига мегӯем ки мақсад шахсое ки ай граница гузаштаниянд ё ки ай Москва ба Тоҷикистон омаданиянд ё ай Тоҷикистон ба Москва рафтаниянд ба мошин, ин ҳамин рақамҳое ки дар экран ҳастаед, ҳамин рақамҳо занг бизанед, ай номи мо муроҷиат кунем, бо соли навай аксияи соли навитон мекунанд. Ва боз шахсое ки дар шаҳри Москва қарор доранд ба ваё духтури дандон дар корай, як бародари тоҷикмон дар Москва стоматология кушодагиай барои мардуми ғариб, махсус барои ҳамаи тоҷикоай. Занг бизанед, ин ҳамин рақамҳое ки дар экран биромад, ай номи Сорбон, ай номи канали Юрист муроҷиат бикунед, ба нархи арзон, худованд розӣ боша, табобатон мекунад. Инак мавзӯи мо дар бораи бастани никоҳ ва мақсад синни соли никоҳ ва никоҳ байни киҳо маънай дар бораи ҳамияй. Дар кодекси оила омадагиай. Барои бастани никоҳ пеш аз ҳама ризояти никоҳшавандагон муҳим аст. Ҳар гуна амали маҷбурӣ барои никоҳ на фақат боиси бекор кардани никоҳ мегардад, балки шахсоне ки барои чунин амал гунаҳгоранд ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд. Дигар шарти бастани никоҳ расидан ба синни соли никоҳӣ мебошад. ҳоло мувофиқи моддаи 13 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон синни никоҳӣ бар ҳар ду ҷинс аз 18-солагӣ муқаррар карда шудааст, аммо суд дар мавридҳои истисноӣ метавонад синни никоҳро на бештар аз 1 сол кам кунад. Яъне ки мақсад синни никоҳӣ расидан ай ҳар ду ҷониб ай 18-солагӣ ай. Бо баъзе ҳолатҳо мақсад ҳолатҳош ҳамияй ки падару модари духтар розиян мехоҳанд ба шавҳар битиҳанд, аз сабаби набудани шароитшон ба суд ариза пешниҳод мекунанд, суд ҳалнома мебарораву 1 солша кам мекунад. Баъдан метавонад ки ай 17-солагиро мақсад амун духтарака ба занӣ бигирад. Касе ки мисол 17-сола зан гирифтаниай, ҳамин роҳ метавонад ки шуморо оиладор кунад, роҳе ки падару модари духтар розӣ бошанд. Ва боз иҷа роҳе ҳастае ки агар духтари ноболиға маҷбуран ба шавҳар битиҳанд ё ки зиндагишонро вайрон кунанд, ҳатман ва ё ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд мутобиқи моддаи 169 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон. Боз дар инҷа мақсад омадагие ки мувофиқи моддаи 14 кодекси оилавии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳолатҳои зерин бастани акди никоҳ байни шаҳрвандон манъ шудагиай, яъне ки дар моддаи 14 кодекси оила омадагиай байни шахсоне ки яке аз онҳо дар никоҳи дигар ба қайд гирифта шуда қарор дошта бошанд. яъне ки мақсад як закс дошта боша, дигим зан гирифта наметавонад, ё ки духтарам ҳамчунин дар закси марди дигар боша, бо дигимбора наметавонад. Боз байни хешовандони наздик, падар ё модар бо фарзанд, бобо ё биби бо набераи худ, байни бародарону хоҳарони айнӣ ва угаӣ ки аз як падар ё аз як модаранд, байни фарзандони бародарон, хоҳарон, бародару хоҳар, байни тағо, ҷиян, амак ва бародарзода, хола ва хоҳарзода, ама ва ҷиян, байни шахсоне ки аз як зан шир хӯрданд ва байни шахсоне ки аз муоинаи тиббии ҳатмӣ гузаштагӣ нестанд. ҳамин шахсиятҳоеро ки мо номбар кардем, байни ҳамён никоҳи давлатӣ бастан қатъиян маънай. Барое ки бисёр аз нафарҳо савол метиҳанд ки духтари амакима ба занӣ бигирам мешава ё ки духтари холама ба занӣ бигирам мешава, духтари тағома ба занӣ бигирам мешава. ҳамира кодекси оила моддаи 14 қатъиян манъ кардагиай. инак ҳамин буд хабари мо дар ҳамин мавзӯъ ки савол бештар буд. боз ягон саволи дига боша метавонед саволтонро дар поёни ҳамин видео пешкаш бикунед. Савол дар ҳамин мавзӯъ набоша, мақсад ки берун ай ҳамин мавзӯъ бо ягон саволи дига дошта бошед, саволотонро бинависед ва дар канали ма Юристиҷей ҳатман подписатсия кунед, шуморо моро дастгирӣ кунед ва моро худованд розӣ бошад тез сари вақт
барнома мекунем ва саволои шуморо сари вақт ҷавоб медиҳем. Худоҳофиз намакас.